Ассалому алайкум дӯстони азизам ва касачи хеле созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай кору бортон пеш рафтеса зинда бошен. Имрӯз бардурои азиз 6 майи 2023 1000 рубл баробар ба 141 сомонӣ навори имрӯзаро гӯшинен. Дар имрӯзану бардурои азиз мотоцикли фурӯшӣ ҳастай, замин ҳастай дар ноҳияи 5 як кадай ноҳияи рӯдаки замин ё хонаи кредит дар кораи то чанд сма дар кораи дар ҳам видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Ваҳдат, хона ҳастай дар ноҳияи Хӯросон, квартираҳо арзон ҳастай дар ноҳияи Фархор, ноҳияи рӯдакӣ, ноҳияи шаҳри Нав ва ду квартираи ана арзони фасони хушрӯ ҳастай дар шаҳри Душанбе. Қизиқи видео ҳамияе ки аз заминаи 70 000 сомон ва чоркомната квартира 150 000 сомонай. Бардурои ғарибам, шумо метавонед ки аз замина 496 000 рубл да бихарен ва чоркомната квартира 1 63 000 рублай. Ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардагам. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава. Мисли ҳар вақте дона лайкира биҷухен, касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен. Мирим аку сӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новых видео. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, бачаи ачкидор навора сар мекуна. як бародари хидм ай ноҳияи рӯдакӣ камкам квартираҳои фурӯшӣ дора, 3-4 квартира дора. Аморо бардурои азиз камкам ма дароӣ мекунам. Фақат аввали видео да мемонамаш бо диққат гӯш кунед. Касе ки ай ноҳияи рӯдакӣ квартира харен шерои нар. Квартира десен қарор дора дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 68 квадратни метрай. Хона бардурои азиз ремонт кардагӣ, миёй пула метиҳу, медрои зиндагӣ мекунӣ, ҳамаш 100% ай. Овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳошам 100% бидай. Нархи квартира дӯстони азиз арзон гуфтесайне ки нархиш 220 000 сомонӣ мега. Касе харидор бошен бо арзон мешава. Ва соҳиби квартира гуфтагия ки агар мошинои 2011 боша, метавонен ки мошина битен, болоиш сум битен. Ва бардурои азиз, ана квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам боша, алиш мекадай. Бо ҳами бародар да ҳами доми барамбидагиш я 2-3 квартираи арзони дигарам дора. бардурои азиз, номерои телефонаш ҳастай. Хай мисол бо маълумоти бештара занг мезанен, мегирен. Касе дар ноҳияи рӯдакӣ бардурои азиз квартираи арзон дар корай, ҳамин номеро да занг бизанен. Я 3-4 квартираи арзон дора. Ана шумо мерен ноҳияи рӯдакӣ, шумо да нишон мета. Нархошон беҳад нархҳои зурай. дӯстони азиз, хонаҳои арзон аз скриншот кунем, баъд ай видеоро тамошо кардан якта зангшон мезанен. ина бардурои азиз, касе ки ай ноҳияи 5 100 лайка не ва 1 лайка биҷихен. бардурои азиз, замине десен қарор дора дар ноҳияи 5 тарафи Мирзоянс, пеши насоси 2. ҳамагӣ 20 сотиқ замине бардурои азиз, овсвеч мега ҳастай, дарахтои мевадиҳанда дора. ана замина бардурои азиз ҳама ҷош ҳамвор будай. ана ин сурати пешинаша бардурои азиз, хай номерои телефонош аст. мисол агар сурати ҳозираш зарур боша, занг мезанен, сурати ҳозираша мепартоя. хуб, 20 сотиқ заминаи дар ноҳияи 5 нархиш 70 000 сомонӣ мега ё ба ягон мошинам алиш мекуна. бардурои азиз, занг бизанен, 70 000 сомон ё бихаренеш ё ба ягон мошин алиш кунен. 20 сотиқ заминай. бардурои азиз, касе ки сарҳади Қазоқистон рафтаниай, ина марҳамат бо диққат гӯш кунен. Компания Акай Бозоралӣ ва компания Акай Назара шумода тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонаатон, ай ҷои кортон фарқ надора, ай ҷое ки мисол мефаратон, ай ҳамуҷа мерава мегира. ба сарҳади Қазоқистона иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. бардурои азиз, хеле ки дидесен мошиношон мошинои беҳтаринай ва компаниярам компанияи беҳтаринай. бардурои азиз, чанд солошид кор мекуна. нархша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл бардурои азиз цена. агар занг бизанӣ бигӯ ки номероро ай канали Саудотиҷӣ гирифтам, бо шумода скидка мекуна.
анак шери нар мегзарем ба 3 миллион имрӯза ҳамун лайка фуромӯш накарда бошине ки бо лайка касе намедона бардуи аз нами тарафи дист чап дай агар хато накнем срочно дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дараи ромид лави дарё ёсда 6 сотиқ заминаи 2 комната дора ремонташ средни гирдаш забор қати маҳкам кардагӣ овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. ана бардуи азиз нархи ҳамин дачаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дараи ромид нархаш 170 000 сомонӣ гуфтак бугӯ касе харидор бошем бо арзон мешава ва мошин болоиш сума мешидай бо ҳамин яка дар шаҳри ваҳдат дар дараи ромид дача ва хонаҳои фурӯшӣ дора дар ҳамин дараи ромид бардуи азиз хонаю дача дар кортон боша ҳамин якада занг бизанед. бадруи азиз касе ки аз шаҳри душанбе квартира харем бо диққат мара гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе хиёбони валаъмазода а рӯпарои ҳукумати шоҳмансур я остановка ба садбарга. дӯстони азиз квартира ҷои беҳтарин даайне ки дом 16 этажа домои навай сехонага квартира коробка 108 квадрат дар 8 этаж қарор дора. бардуи азиз и дом уже ништиягай мардум зиндагӣ кардесан овсвеч мега доимӣ ҳастай ҳуҷҷатошам 100% бидай ҳамин яка хонара нав харидаге просто ҳози сумаш дар корай барои ҳамун фруктеса ягане намефурӯшаш бардуи аз нами квартирара нав харидай мега бо срочни пул дар корай чизе ки мақсад чизе да залол мондагиай барои ҳам фруктеса бардуи азиз нархиш $65,000 ҷои шичай мега. ина бардуи азиз марҳамат касе да квартира фасони арзони мисол ҷои зурда дар корай занг бизанед $65,000 бихарен. бардуи азиз номрои тоҷикистон шам аста ина номрои поёнгиш ҳам номрои тоҷикистон будай ватсап дора ана бардуи азиз занг бизанед маслиҳат кунед квартира арзони фасона бихаред. дӯстони азиз бачаи ачкидор навора давом мета 100 талайка неву 1 талайка биҷихен. бардуи аз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи хӯросон деҳаи гилрез поёни фермаи саодат 11 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ ҳуҷҷатош 100% бидай овсвеч мега ҳастай ошхона ҳезмхонарам доштай бо 2 хонаи ана япарапуш дора мега беғарзи ҳамин 4 дар хона бо 2 хонаи як парапуш бардуи аз яне ки хонаи аднаскани дитай дига доштай нархша мега ки 180,000 сомонӣ бугӯ касе харидор боша бардуи азиз занг бизанед бигӯед ки номероро ҳамин канали сауду теҷӣ гирифтам бо шумода арзон мекуна. бардуи азиз дар канали мо замин хона квартираҳои арзон беҳад бисёр мешавад хоҳиш мекунам бардуи азиз як дона лайк ва подписатсияро фуромӯш накунед ягон рӯз ҳамин канал замин хона квартира мошинҳои арзон мехарем бардуи азиз барои он подписатсия кунед ва агар ягон фурӯшӣ дошта боша ягон кас ин ҳамин номерои ватсап ма дарои кунед ма барои харидороро рекламаи фасонаш мекунам ки дӯстони азиз акаи абдураҳмонда замин дар кӯриштагиай айноҳияи рӯдакӣ мега 56,000 сомонӣ мисол замин боша айноҳияи рӯдакӣ мехарам ё агар айноҳияи рӯдакӣ хонаи кредитам боша мехара бардуи азиз то 100-150,000 сомона хонаи кредит боша ҳамин акаи ана абдураҳмонда занг бизанед агар замин дошта бошед мақсад 56,000 сомон мега пули тайёр дорам замина мехарам агар хона боша мисол хонаи 100,000-150,000 боша ура кредит мегирам бардуи азиз касе ки дорен ҳамин акаи абдураҳмонда занг бизанед номерош ана имо ватсап телеграм дора. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам мотосикли фурӯшӣ рӯй кардагиан ина марҳамат гӯш кунед мотосикли фурӯшӣ супер алмаз мотосикл бардуи азиз супер алмаз бидай 200 куба обши мега 1000 километр гаштагиай 1000 километр састаяни нави хушрӯ ягон расход надора бардуи азиз мешини фақат ҳайш мекунӣ бардуи азиз мотосикл қарор дорад дар ноҳияи дангара деҳаи лолазорда бидай нарша мега ки 14,000 сомонӣ састаяниш нави хушрӯ бардуи азиз 14,000 сомон ана соҳиби мотосикл илтимос кардагиай ки беҳуда занг назананд бардуи азиз ина номерои тоҷикистон номерои россияшда имо ватсап дора занг бизанед харидорои аниқ маслиҳат кунед.
дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои арзон. Аз бисёр ҷоҳо квартира мондагем. Бардуи азиз, квартираи арзона гӯш кунед. Квартира десен қарудора дар ноҳияи Фархор, чорхонага квартира дар 4 метр қарудора 78 квадратни метрай. Домои пешна квартира ремонт дошта, ҳисоби квартира маълумот додагие ки хона дар назди стадиони марказии ноҳияи Фархор қарор дорад. Ана дар 4 мошина буда. Бардуи азиз, ба тамоми ана таҷҳизотҳош фурӯхта мешавад. 4 ҳуҷра дорад, 4 балкон иборат аст мега. Нормални ремонт кардаги, яъне ки средни оби нӯшокӣ ба болора мебаромадай. Нақша 150 000 сомон мега ва алишам мекуна ба хонаи заминӣ. номерои телефонаш аст бардуи азиз, номерош да занг бизанен ё мисол бихаренаш ё алиш кунен ба хонаи заминӣ. дӯстони азиз, оли аз шаҳри Душанбе квартира ҳам ҳастай, бароям бо диққату охирша гӯш кунед. Ин квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. Духонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 42 квадратни метрай. Домои пешна квартира ремонт дошта, ҳисоби квартира маълумот додагие ки срочна хона фурӯхта мешавад дар ноҳияи шаҳри Нав, домодих, чорэтачкоҳо. нарша бардуи азизам 132 000 сомонӣ мега. Касе харидор бошем бо арзон мешидай. дӯстони азиз, гуфта будем ки шаҳри Душанбе квартираи арзон шавабон. Ина бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Корвон гуфтагиай. Духонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 75 квадратни метрай. Домои пешна квартира ремонт дошта, ҳисоби квартира маълумот додагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад, фаврия мега, яъне ки срочни фурӯхта мешавад. нарш бардуи азизам 200 000 сомонӣ мега. арзон мешава намешава навистагӣ нест. дӯстони азиз, ноҳияи Фирдавсӣ, қариби бозори Корвон, 200 000 сомон духонага. бардуи азиз, хоҳиш мекунам числаи видеоро нигоҳ кунед, дер нашида боша, баъд харидорои аниқ занг бизанен. имрӯз бардуи азиз 6 майи 2023, числаи видеоро нигоҳ кунед, агар дер нашида боша занг бизанен ша. 200 000 сомонӣ нархиш. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мотосикл, замини арзон, хонаҳои замини арзон, квартираҳои фурӯшироӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. хак шери нар маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор. аммо 1 дона лайки бепла дареғ надорен, 1 дона лайки бепла биҷиқен ва бардуи аз аст ки ҷое ки замин хона квартиратон дар коре, комментар даб нависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. бардуи азиз, дар комментара бисёр менависен, медонам, мехонам, дидесам аз ки ҷое ки бардуи азиз хона замин квартира намондесам, бифаҳмем ки ай ҳамҷароӣ накардесам мада. иншоалло бардуи азиз подписатсия кунед, ягон рӯз айму тарафҳое ки ана шумо хариданен аймуҷо роӣ мекунанд, иншоалло ки ана мехаренда. бардуи азиз, арзон шо роӣ мекунанд, ман барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз, ана раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат ки мегӯм барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависен, дастгирӣ мекунен. худованд 100 сола шавем, баъд аз он пир шавем. бардуи азиз, ана видеоя дударака мемонам, агар шароитотон боша, имкониятотон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунем барои ҳамин дорувош. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дигар илоҷиш нашида, дидам ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.